هذا النور شفاء صدور. Оё мехоҳед, ки чизҳои аҷоиберо бидонед? Азизон ва хоҳарону бародарони меҳрубон, дар ин мавзӯъ сиру асрореро бароятон баён мекунем, ки шумо ҳатто дар ҳаётатон нашунидаед ва намедонистед. Оё медонед, ки чаро кӯдак дар шиками модар гирья намекунад, баъди таваллуд шудан гирья мекунад? Оё медонед, ки ду дарёе ки ба ҳам таҷовуз намекунанд? Оё медонед, ки ду дарахте ки сабз ҳастанд, вале шохаҳои он монанди донаҳои гургид аст, аз он оташ пайдо мешавад ва ғайраҳоро дар ин мавзӯъ бароятон пешниҳод мекунем. То ба охир бо диққат хуб гӯш андозед. Оё медонед, ки дар дохили санг оташ аст? Худованд дар ҳаёти инсоният ҳикмату асрори зиёдеро нишон додааст, вале инсоният бояд ин хуб фикр кунад ва ба сиру асрори илоҳӣ шинос шавад. Дар дохили санг оташ аст, яъне агар шумо хоҳед, ки оташро бубинед, пас ду сангро гирифта ба ҳамдигар бизанед, албатта оташ пайдо мешавад. Ҳатто дар давраҳои обшинии ибтидоӣ, яъне он давраҳое ки нав инсоният пайдо шуда буд, пас мардум дар ҷангалҳо зиндагӣ мекарданд ва барои оташ афрӯхтан ва таом тайёр кардан ду сангро ба ҳам мезаданд ва оташ пайдо мешуд. Як чизи аҷоиби дигар: ба кафи дасти рости хеш бингаред, ки дар он ҷо бо ҳарфҳои арабӣ рақами 18 нависта шудааст, ва боз ба кафи дасти чапатон назар кунед, ки дар он ҷо бо ҳарфҳои арабӣ 81 навишта шудааст. Агар мо 81-ро ба 18 ҷамъ кунем, пас 99 номи Худованд мебарояд, яъне Парвардигор дорои 99 ном аст. Агар аз 81 мо 18 тояшро гирем, пас 63 тояш мемонад. Ана ҳамин 63 то маънои онро дорад, ки 63 пайғомбар дар 63 солагиашон вафот карданд, бо ҳам умри Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам мебарояд. Боз як сири дигар: Худованд дар Қуръон, дар сураи Ёсин, дар ояти 80 мефармоянд: «Зоте ки пайдо кард барои шумо аз дарахти сабз оташро, пас шумо ногаҳон аз он дарахт оташ меафрӯзед». Худованд дар сарзамини Маккаи Мукаррама ду дарахте офаридааст, ки номҳои якеаш Аффор ва номи дигареаш Мирих мебошад. Ин ду дарахт ҳарду сабз ҳастанд. Агар мо аз ин ду дарахт якшохагӣ гирем ва ба якдигар бизанем, пас оташ пайдо мешавад. Тасаввур кунед, ки аз дарахти сабз оташ пайдо мешавад. Ин як қудрати Худост. Ва ё ин ки дар рӯи дунё як дарёи калоне ҳаст, ки оби он дарё як тарафаш шур аст ва тарафи дигараш бошад ширин ҳаст. Оби шур бо оби ширин тамоман омехта намешаванд. Пас оё медонед, ки чаро чунин ҳаст? Худованд дар Қуръон, дар сураи Арраҳман мефармояд: «Худованд офарид ду дарёе, ки ба якдигар якҷо намешаванд. Дар миёни ин ду дарё пардае мебошад, ки намегузорад, ки оби шур бо оби ширин омехта шавад». Ва боз Худованд дар ояти дигар мефармояд, ки ду дарёеро равон сохт, то ба ҳам ҷамъ шаванд. Боз дар ояти дигар Худованд чунин мефармояд: «Миёни ин ҳарду ҳиҷобе аст, ки яке ба дигаре таҷовуз намекунад». Азизам, худ ба хулоса биёед, то бифаҳмем, ки қудрати илоҳӣ чӣ гуна аст. Оё медонед, ки чаро кӯдак дар шиками модараш гирья намекунад, аммо вақте ки таваллуд мешавад, пас дар ҳол гирья мекунад? Кӯдак дар шиками модараш барои он гирья намекунад, ки он ҷо ба ӯ роҳат аст ва ҳеҷ кори гуноҳе он ҷо нест ва ҳеҷ дарду ғаме ҳам нест. Вале вақте ки таваллуд мешавад ва ба ин дунёи пур аз гуноҳ чашм мекушояд, пас мисли инсони пушаймон гирья мекунад: «Эй Худои ман, ман дар ин дунёи пур аз гуноҳ пайдо шудам, пас дар ҳаёт гуноҳоне ки мекунам, онҳоро чӣ гуна ҷавоб мегӯям?» гуфта гирья мекунад. Аз назари илми тиб бошад, вақте ки кӯдак таваллуд мешавад, дарҳол хунукӣ ва боду ҳавои ин дунё ба пӯсти ӯ таъсир мерасонад ва кӯдак худро нороҳат ҳис мекунад ва гирья мекунад. Боз як чизи дигар, ки як сол 360 рӯз мебошад ва дар рӯи дунё низ 360 дарёи калон вуҷуд дорад. Яъне маълум мешавад, ки баъзе чизҳои дунё ба ҳам рост меоянд. Оё медонед, ки барои як намози қазо кардаи хеш дар қиёмат чӣ қадар азоб мебинем? Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: барои як намози қазо Худованд моро як ҳуқб азоб медиҳад. Яъне як ҳуқб ин моро як намози қазо 70 сол азоб медиҳад. Агар як ҳуқб 70 сол бошад, пас як сол 360 рӯз аст. Агар мо 70-ро ба 360 зарб кунем, пас ҳосилаш 25 200 мешавад. Пас маълум мешавад, ки Худованд моро барои як намози қазо кардаамон 25 200 рӯз азоб медиҳад. Вале шумо рӯҳафтода нашавед, зеро Парвардигори мо хеле ва беандоза меҳрубон аст. Дӯстони азиз, боз мавзӯъҳои дигар дар пеши шумо мунтазир аст. Сар баланду хонаобод бошед. Худоҳофиз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.